ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. санаи 26 январи соли равон дар боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи устод Абу Абдуллои Рӯдакӣ ҷашни сада бо шукӯҳ таҷлил карда шуд. сада аз қадимтарин ҷашнҳои бостонии мардуми орёӣ аз ҷумла тоҷикон мебошад. маҳз дар замони истиқлолияти давлатӣ бо иқдоми хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни ниёгон дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ Наврӯз, Меҳргон ва Тиргон, ки дар давраҳои мухталифи таърихӣ анъанаҳои мардумӣ маҳсуб меёфтанд, аз нав эҳё шуданд. бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар боғи фарҳангиву фароғатии ба номи устод Абу Абдуллои Рӯдакӣ ҷашни сада бо шукӯҳ таҷлил гардид. пеш аз оғози чорабинӣ, муовини раиси вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент бо ҳайати ҳамроҳонашон аз гӯшаи намоиши ҳунарҳои миллӣ, намоиши фурӯши ниҳол, тухмии гулу буттаҳо, гӯшаи дастовардҳои кишоварзон ва маҳсулоти корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ ташкил шуда, бонувон, толибилмони муассисаҳои таълимӣ, ҳунармандон, кормандони ташкилоту муассиса ва аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳот, кумитаи маҳаллаҳо дида намуданд. дар гӯшаи намоишгоҳ ҳунарҳои чӯбтарошӣ, чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, бофандагӣ, омода намудани таомҳои миллӣ ва самараи заҳмати кишоварзон дар бахшҳои сабзавоткорӣ, зироаткорӣ, боғдорӣ, растанипарварӣ ва дастовардҳои тамоми соҳаи кишоварзӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. ин тадбир аз пешрафти соҳа ва сол то сол зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ дарак медиҳад. ҳамчун рамзи рӯшноӣ оташ афрёхта шуд. нахуст муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ сухан гуфта, паёми табрикотии раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷабой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. қайд гардид, ки ҷашни сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мардумони орётабор ба шумор меравад. моҳияти ҷашни садаро пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гармо бар сармо ва некӣ бар бадӣ ташкил дода, мардум онро бо афрӯхтани гулханҳои бузург таҷлил мекарданд. сипас раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳозиринро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо ҷашни сада табрик намуда изҳор дошт, ки ғояи асосии ҷашни сада гиромидошти нуру рӯшноӣ ва гармӣ мебошад. дар устураҳои бостонӣ омадааст, ки мардум бо афрӯхтани оташ фасли баҳор ва гармию равшаниро даъват мекарданд. муроду мақсади мардум аз баргузории он оғоз намудани омодагиҳо ба корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ мебошад. барномаи адабию фарҳангии таҳияшудаи бахши фарҳанг ба иди сада ҳусни тоза зам намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Некмуҳаммад Мирҷонов ва Хаём Ҷӯраев. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷараёни сохтмонии корхонаи коркарди мис дар назди корхонаи Зарафшон дида намуд. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба тақвияти фаъолияти ҷалби бештари сармояи дохилию хориҷӣ дар самти бунёду аз навсозии корхонаҳои нави саноатӣ, воридоти технологияи замонавӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва ба ин васила татбиқи амали ҳадафи чоруми миллӣ, яъне саноати кунунӣ бо суръати мамлакат, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо гурӯҳи корӣ аз иншоотҳои сохтмонашону тамом, ки дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз бояд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шаванд, дида намуд. бо ин мақсад Абдухолиқ Холиқзода ба шаҳраки суғдиёни ҷамоати деҳоти Косатарош ташриф бурд. дар доираи сафари мазкур раиси шаҳр аз корхонаи наве, ки бояд истеҳсоли мис дар он ҷо роҳандозӣ гардад, дида намуда, барои корҳоро зудтар ба фарҷом расонидан ва бартарафсозии камбудиҳо ба масъулин дастуру супоришҳо дод. ҳамзамон дар мавқеи номбурда аз собиқ клубе, ки айни замон бекор хобида, дида намуда раиси шаҳр таъкид намуд, ки бунёди корхонаҳои нав ҳам ба манфиати давлат ва ҳам ба манфиати халқ аст. зеро дар он барои чанд нафар ҷои нави корӣ ва машғулият омода мегардад. маврид ба қайд аст, ки дар он ҷо аллакай техникаҳо ворид ва насб гардонида шуда кор бо суръат ҷараён дорад ва то ҷашни Наврӯз ин иншоот ба истифода дода хоҳад шуд.
гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солеҳов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент парвариши ниҳолҳои ороишиву сояафканро ба роҳ мондааст. таваҷҷӯҳ намоед ба мусоҳибаи мо. Номозода Нарзулло, директори муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент, оиди парвариши ниҳолҳо ки мо ҳар сол ҳамин тухмаи ҳамин ниҳолҳои ҷамъоварӣ карда хоб мекорем, кишт мекунем, парвариш мекунем. вақт аз оне ки 15-20 сантиметр шуд, школка мегӯяд, яъне мактабӣ, ҳамина гирифта байнаша 40-50 то 60 сантиметра масоҳат карда ҳамина мешинонем. вақте ки ҳамон ба вояке расид, яъне сину солашу қаду басташ ба фурӯш мувофиқат кунад, ба шинондан мувофиқат кунад, агар баъд ҳамина мо гирифта ба фурӯш мебурорем. хоб боз мешавад ки баъзе вақтҳо супоришҳо мешавад барои шаҳрҳои сабзу хуррам гаронидан. қадои роҳҳо ба ман чӣ хеле ки ба шумо маълум буд ҳаст, ҳамин 1-2 сол пеш мо таърихи аэропортам буд, тахминан 700-800 бех ҳамин ниҳолҳои сояафкану ороиши ҳамуҷа ҳамчун ройгон сармоя гузарондагӣ будем. нақша ҳаст моям барои фурӯши ҳамин ниҳолҳои сояафкан. вақт аз оне ки зарурият пайдо шавад, агар мо бечун чаро ҳамин нақшаҳо иҷро мекунем. асосан мо инҷа ба ҳамин ниҳолҳое ки мо парвариш мекунем аз қабили дарахтони сояафкан, мисол ба аз он ҷумла бурси шарқӣ мегӯяд, ардач, сӯзанбарг, як 3-4 намуди ҳамин хел ниҳолҳои мо парвариш карда ҷои зарурият пайдо шудагӣ ба таъмин мекунем. дар шаҳри Панҷакент боз як кӯдакистони нав бунёд мегардад. дар назар аст ки кӯдакистон дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ба истифода дода шавад. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. бо мақсади аз наздик шинос шудан бо корҳои бунёдкорӣ аз ҷараёни сохтмони иншооти таъйиноташ гуногун ва корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳр, муовини аввали раиси шаҳр Сафарзода Муҳаммад Содир ба сохтмони бинои боғчаи бачагона барои 250 нафар ташриф бурд ва аз он дидан намуд. бинои мазкур яке аз иншоотҳои ҷашние мебошад ки дар арафаи иди Наврӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. сохтмони ин кӯдакистонро ҷамъияти саҳомии кушоди пудратчии қудрат сохтмон бар уҳда дошта аз ҷониби омӯзгорони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо ҳаштари умумии донишгоҳи корҳо ҷараён доранд. зимни боздид аз ҷониби масъулин ба муовини раиси шаҳр бори дигар нақшаи бинои кӯдакистон шарҳ дода шуд. Сафарзода Муҳаммад Содир қайд намуд ки дар бунёди ин бино бояд диққати махсус дод ва утоқҳои онро ба таври замонавиву бисёр ҷолиб оро дод. ӯ ҳамзамон гуфт ки дар ин самт корҳо тезонида шуда ва дар ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бояд бинои мазкур ба истифода дода шавад. бо бунёди ин боғчаи замонавӣ боз чанд нафари дигар ба ҷои кор таъмин гардида як гӯшаи шаҳр обод мегардад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солеҳов. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таънисиативу хонободиро хоҳонем. то барномаи навбатӣ шоди пирӯз бошед. хайр.